ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ҳамешагии Сомонаи Авто ТВ. Дӯстон азиз, имрӯз 4 ноябри соли 2023 дар имзо ро фақат оиди Opel, Mercedes, Daewoo Matiz, Opel Astra H, Astra F, Astra G, Daewoo Nexi, хулоса беҳтарин мошиноҳое тамошо кунед. Лайкотона бимонед бачаҳои азиз. Рости ҳами навори динагина бениҳоят навори зур буд, не ки лайкш кам шид. Дастгирӣ беҳад сист шид бачаҳо. мо рӯи хотири шумо меҳнат мекунем, навор мекунем, шумо дастгирӣ намекунем башумо. Ҳамин лайкҳоро базанед, истироҳат намонем, беҳтар мешавад. барои реклама имо WhatsApp метавонед хона, замин, квартираю, техникаю, компания, велосипед, аппаратай, телефона чизи бошад раишка рекламаш мекунем бачаҳо. дар комментария ҳатман нависед шумо аз кадом маркаи мошин лозимай. мо аз рӯи комментария навор мекунем. бардор азиз, рости ҳамин лайкотона базанед, мо шумода бахилӣ намегӯем бачаҳо. лайка базанед, дар як ҷои бароҳат нишинед, навора мо сар мекунем, шумо тамошо кунед фақат. якум мошини фурӯшии мо дӯстони азиз, Opel Vectra A дар ноҳияи Ёвон айни ҳол қарор дорад. солаш 1994 бо нархи 30,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои Россия WhatsApp, рақамҳои дастии Тоҷикистон ай метавонед муроҷиат кунед. бардор азиз, бо арзон ҳам мешавад. гази бензин, мотор 1.6, коробка передачи механика, хадавои зур, ҳуҷҷатош будшидагӣ, балоно нав, краска тоза, мошин понни дига қонуну қоида кардага. як камбудиш ҳамин документҳои мошин том шудага бачаҳо. аз номи Сомонаи Авто ТВ занг занен, иншоалло шуморо бо скидка мекунанд. айни ҳол дар ноҳияи Ёвон нархаш 30,000 сомонӣ тоҷикӣ бо муомила ҳам дорад. WhatsApp-ош 24 соат кор мекунад. рақамҳои Тоҷикистон ҳам бачаҳо метавонед занг занен. касоне ки дар Тоҷикистон ҳастен, марамат занг занен, WhatsApp-шам банависен, бо арзон мешавад. мошини дуюми дӯстони азиз, Opel Astra F солаш 1992 айни ҳол дар Душанбе қарор дорад. бо нархи 28,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газай, дар кузофи универсалне, мотор 1.6, коробкаш механика, мошин хеле гаштагиай, солаш 92. ростӣ ҳастаи нафарое ки дар комментария менависанд ки караван навор кунем. мо ростӣ ҳами имрӯза 2-3 караван навор кардем баъри ҳамон тамошобино. мақсад ки мода менависанд, лайкҳоро мемонанд. хуш ба ҳолшон, хуш ба ҳоли касе ки моро дастгирӣ мекунад ва тамошо мекунад. бардор азиз, мотор 1.6 механика. беҳуда занг назанен, сабаби фурӯхтани мошин айбонк қарз дорем. бародаро срочно фурӯшаи сум дар курай мегири, баракат меёӣ. мошин дуюм дастай, хулоса як бор як каси харидагӣ будастанд. мақсад мошини фурӯшии сеюм дӯстони азиз, боз як дона Opel Astra F солаш 1994 айни ҳол дар клуб қарор дорад. бо нархи 22,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, дар кузофи хечибек, мотор 1.6 литр, коробкаш механика. касоне ки хечибек мехарен, ина дӯстони азиз 22,000 сомонӣ нархаш. мошин фақат кори малярни дорад. краскаш мекунен, ай пишти кор бортон мешен мегарден. коробка передачи механика, мегири якта краска мекунӣ, фақат газа меҷихӣ, мегарди. хулоса ҳамин қам маълумот баъри тамошобино дӯстони азиз. хай бо худотон занг мезанед, оиди мошин бо гап мезанед, иншоалло чахчаға мекунем. бардор азиз, касоне ки лайкҳоро намонден, лайкотонро бизанед. хонаву мошини, замини, квартирау, телефону, аппарати, компютеро бошага равонаш кунем, мо рекламаш мекунем. мегзанем ба чорум мошини фурӯшӣ дӯстони азиз, Opel Astra H солҳои 2006 қабул кардем. айни ҳол дар хуҷанди бостонӣ қарор дорад. сӯзишвориш дизел, дар кузофи универсал, объем мотор 1.9 литр, коробка механика, 123654 километр пробег, вагон як даст, мотор 8 клапана, мотор, коробка хадавои зур, срочно сум дар курай, бо нархи 48500 сум фурӯхта мешавад. состоянии мошин чотка, хушроакай. касе ки мехара, рақамҳои 997 20476 аз номи канали Авто ТВ гап занен, бо хуб мешавад дӯстони азиз. касоне ки мошинхар ҳастен, марамат успетини бигирен, ҳамон лайкотона бизанем бачаҳо. рости лайк гуфтам мурдем мо, неки
ماشین پنجم دوستان عزیز هست نفری که دایو ماتیز میخرن سالش 2010 در خوجند با نرخ 31,000 سومانی فروخته میشه. سوزشورش بنزین گاز در کوزیفی خچیبک کراسکاش خشروع کنیگو کنین به نهایت توزاک خشروع موتور یک لیتر کای کاروبکاش مکانیکا کای دایو ماتیز سالش 2010 ماشین نوزدای таблетка. خب خلاصه аптечкаш пон не ҳамаш қонуни қоида газ дорад. расход 10 литр дар 140 километр 4 баллон нав иваз Opel или Mercedes кудагай сумша бо муомила мекунем, арзон намешавад. нархи ахираш беҳуда занг назанед, адресаш дар ҳамон тарафҳои Хуҷанд Спитамен. мошини шашум дӯстони гиромӣ Opel Astra қабул кардем дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ солаш 2001 бо нархи 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. WhatsApp шонда муроҷиат кунед. амин рақамҳои 917 охираш 76 маромат кунед. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. бензини холияй ҳоли газ задагӣ нестанд. краскаш навкардагӣ 55 та мегем боз муомила мешавад. ҳуҷҷат солона дора. газ задагӣ нест. мотори 1.6 литр ҳолаташ хубай. 4 та баллони кори яъне ки нормални состоянии қарордоштагӣ дорад. мотор коробка ходовой соз, краскаш чотка. состоянии мошин хулоса хубай. касе ки мехара ами рақамҳои рӯи экранда муроҷиат кунед. ёфтем як дона мерседеси тиллои дӯстон азиз, Mercedes Benz C-Class. сӯзишоиш бензини холӣ нархаш 47,000 сомонӣ айни ҳол дар душанбе қарор дорад. коробка механика срочна. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. ҳама ҷош заводскояй, пломба нозада 100%. газ дидагӣ нест. комплект ҳама электропакет, люк, печка 100%. баллон тоза, салоншам тозак хушрокай. акустика, музика, 4 баллон пачка. ҳуҷҷат нав кардагӣ беҳад тозаи бадай. бе ягон камбудӣ ҳуҷҷатош созай ҳама ҷош кор мекунад. 100% хулоса ки 100%. мошинхари конкретни бошад. агар занг зад боз камтар муомила мекунем. рақамоша мондагем. хундай аванте солаш 2009 дар душанбе бо нархи 73,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишоиш бензини холӣ дар кузофи седан. мотор 1.6 литр дӯстон азиз. коробка механика. коробкаш автоматика бижад. удай вагон срочна нарӯшка ягон кор надорад. дар сурат маълум итари нарх нест дар ягон ҷо. срочно дӯстони азиз ростӣ камтар ки саросимаем барои ҳама тез гап задастем бачаҳо бахши зиёд агар камудӣ боша. агар солаш 2009 меган. состоянии мошини хулоса хубай. автоматика 2009 сол вагонай. хулоса касе ки мехара ами состояние мефурӯшемша. хоб масъалаи моторш соз, документош ҳастай, баллонош тозак хушрокай. ҳай бо касе мехара ами рақамоша занг занен, рафта бо муомила кунед дӯстон азиз. мошини навбатӣ бардори гиромӣ Opel Astra F қабул кардем солаш 1992 дар душанбе бо нархи 18,500 сомонӣ фурӯхта мешавад. ҳамин состояние тозак хушрокай мошин. толка бензин сӯзишвориш дар кузофи седан. мотор 1.6 литр. моторша нав кардагем бародор азиз. коробкаш механика. бензини холӣ, газ дидагӣ нест. краска нав, ходовой нав, баллоно нав. диска престиж савдо мешавад бо нархи 18,500 сомонӣ. метавонед занг занед ба рақамҳои 1010 барои муроҷиат кардан аз номи Сомонаи Автотв. дӯстон азиз, иҷода навор ба охир мерасад. касоне ки мошин харед ами каналда подписатсия кунед бачаҳо. мо ҳар рӯза навор мекунем баҳри шумо. лайкотона бимонен. дар комментария беҳтарин гуфтан нависен. аз ҳаматон розием. боқӣ дар амони худо то навораи баъдина худотон эҳтиёт кунед.